салом ба ҳамаи тамошобинон. Ин ба фикрам вай дома сохтан балконашо открит карда, инош ҳамаша закрит кардисана. Манҷид новостройка аллакай пурра шудеста. Трезорш чихи калон-калона. Ҳамқа дароз-дароз бо болош дутаи. Тоқша дарозна безер мешади. Аллакай вай бинед хонашунда абой када. Якум этаж. Абой карда дурмада зиндаги кардисан аллакай. Балкон сорамна ани чиробда. Балконда калон. Ин балкон калоныш ин тарафка. Аха. Майда ки бараш. Кухняша балкон бровардян. Инҷо первомайския. Дому. Раҳаша бинам. Пригай вот. Прида качели кардиян, чӣ хел хушрӯ. Давай, прыгай. Истода, мана. Тез, дадаш рафтан. Ҳамиха буд вай. Рафтез, макаса. Дирӯз якса видео гузоштам. Яке аз тамошобинон ҳамахал одамо аҷоиб дар назари одам мехоҳанд ки худошонам чӣ хел гӯям доно вай нишон додан, лекин ай ҳамон гапҳошонам хел маълум мешавад ки умуман як чиз намефаҳманд. Ҳамон гӯштпорчаҳои нилуфар наисондиянд ки ҳам хел воҳима карда гӯштпорчаҳо барои нилуфар гуфтиену як гӯштпорчаи ҳалол накардем. Агар ки одами мефаҳмидагӣ мебуд, доно мебуд гӯем, мефаҳмид ки хеле гӯштпорчаҳо фақат пистолеткати монда мешавад тамом. Дигар намуд ҳамон гӯштпорҳои қабул намекунад. Ҳатто ҳамон зан фаҳмонда дод ки гуфт ки танҳо ҳамин гӯштпорчаҳои интихоб карда метавонем тамом. Мо пурсидем ки масалан гӯштпорҳои худ мо гӯем. Гуфтанд ки не. Баъд ҳозир гӯштпорчаҳои нилуфар ҳозир вай гирифтагем, дигар намуд гӯштпорчаҳо гӯшашда кардагӣ ҳастем. Оста-оста берун меброем. Имрӯз духтур омада буд, гуфтанд ки ҳама хел ҳар рӯз бегоҳиёб ҳавои тоза броен, субҳ да офтоб броен. Барои ҳамин ҳар рӯз мо сайру гашт каси 1 соат 1.5 соат берунда мегардем. Ай бинан якта треза кадай. Пешивайда. Инда мусорошно парфитесане. Пушти доми худшонда я. Ай боло мусор парфитеса. Ха? Пригай. Ана. Ман инҷа мағозаи сокина. Чӣ хел онҷода каработ кардагӣ. Ягон рӯз дар омадан дар кора. Ҷон? Шашликхона ё қуртобхона ҳай онҷа? Светофор нест, вай фонарикай. Чико кунам айноя? Тагашта рехтай себо. Ё ба фикрам кӯдакон мекананд, мебинанд ки хом мепартон тагашта. Намешинен? Мо онҷо аптека омадаем, ин тарафаш мағозаи Самарқанд. Машина буда. Хайрат треза дорад. Нилуфар. Амо машина мехоҳен гирен шумо? Ваяш че? Че? Велик. Мешини вайда? Велик да мешини ё машина да? Ой, велик чи? Велик да мешини? Да. Не круто велик. Машина круто, да? Ваяш че? Большой.
Да. Да. Сейчас. Mana اینجا نشونه من فکرم کی نشان وای طرفته من اینجا با تو آورده موندیان من گفتم که بیکار ما این طرف کسی اومدیم نیلوفر ببینن да رفتیم ما پیش پارک بدگیش میریم کچلیوش میریم işte کودکو да انا ما پارکی پیش پامیر اومدیم مایدا حاضر رفتیم وای طرف رویم بعد میفرویم فانتا نمی‌بینه да фонтанои тамошо кунем ин ва ё оҳу тигру ҳама чизо шикаста будан рангоша равонда будан бо айсад краска казияншунам мо инҷо дукаса шиштем пеши фонтанда ман фикр кардам ки нилуфар мешинад пеши фонтанда бозӣ карда ки рафт качи дадаш шавҳарам аптека рафтестам якта дору пеши хона да гуфтем ки аптекаҳода нест гуфтанд ки танҳо ҳамин пеши байвинсада ҳастай танҳо 2 аптекада тамом барои ҳамин бо поён омадем торик нашуда тез бад хона равем ҳам хел бегоҳи рӯзда одам бисёр кафтара эвай салкоша бисёр тарсонди нилуш майна ай гармия даруни обда обозӣ кардестай обда да птичка обозӣ доштак ча дарахти тут тута бинан чӣ хел рехтай заминда ҳама шайф шуда пар таршид птичка беҳад соат 5:30 берун беҳад ҳаво гарм нилуфар гуфт ки ман берун мехоҳам биромадан ай саҳарай набиромадай берун барои ҳамин берун бировардем ша яктам ман тамом дига ҳеҷ ка намехоҳад ин гармида берун биромадан биёе нилуш вай нилуфар мана як чай ёд гирифтай ой нағалтед бо болои сангода بیا رفتیم پیش کچلی رویم